ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи далер офисиал. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем ва ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ хоҳона мошини замин квартира доред, ягон техника компания доред, умуман чизе барои фурӯши реклама доред, марҳамат сурат маълумотша дар ватсапи рӯи экранда равон намоед. мо дар видеоҳои байда дар реклама мегузорем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видео лайк гузоред, ба канал обуна шавед, подписатсия кунед, мошинҳои навро интизор шавед. фикрҳои худтон дар комментария бинависед. кадом намуди мошинҳо аз кадом нуқтаи Тоҷикистон мошинҳои арзон қимат лозим аст, мо ҳатман фикршон ба назар мегирем ва мошинҳои беҳтарин, видеонавораҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. тамошо мекунем ки ба мо чӣ равон карда, мо ба шумо чиро реклама мекунем. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз тамошои фароғат мегзарем ба эълони мошинҳо. якум эълон. дӯстони азиз, як бародар аз райони шаҳри Туз хоҳиш карданд, мошинхар ҳастанд, то 45-50 ҳазор сомон, тариқи безналичка мега. ягон намуди Opel Vectra A, Opel Vectra B, ягон Opel Sedan, Opel Astra J, хулоса нав пачка боша, нормали состояниш мехарем гуфтагиай. тавассути безналичка тамоми қонуну қоидаш ҳуҷҷати далел мекунем, имзо мекунем, мега мошина мегирем, дар тӯли 1 сол баргардонда пулша метем мега. бародаре ки мошин фурӯш ҳастем, марамат дар ин ватсап рӯи экранда муроҷиат кунен. ба ҳамин бародар ма худам пайваст мекунам, суҳбат мекунен, муомила мекунем, мошинтонро мефурӯшен, дар давоми 1 сол пултонро гардонда метиҳад. дуюм эълон бародар азиз, Toyota Avensis. Toyota Avensis дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи 65 ҳазор сомонӣ тоза. сӯзишвориш танҳо бензини холияй, солиш 2006 сол, авио моториш 2, коробка передачи механикай. рақамҳои соҳиби мошин 559 90 38 занг мезанем. мошин мега ки вагонай, пачка тоза, дарун берун тоза, кондитсионер, яхкунак, аккумулятор ҳама тарафа 100% чашкош пусидаги нестай, 4 балон нав. хулоса ягон дард надора мошин мега. мегири фақат газа мешавад. бо арзон мешава. мошин беҳад хуби бадай, ягон дард надора. савдо дар назди мошин мешавад. суназӣ дар TikTok далер офисиал шудагӣ, марамат дорен ихтиёр регистрация кунед. мошинои нав арзон ҳар рӯза метавонед дар TikTok мо тамошо кунед. суназӣ дар TikTok далер офисиал. лайк ҳамон шер баша дар комментар меяст ки ман лайк аҷиқ шер баша. эълони сеюм. ВАЗ 21099 дӯстони азиз, дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархиш 14 ҳазор сомонӣ, сӯзишвориш бензин плюс газ, солиш 2002 сол, авио мотор 1.5, коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин 928 75 59 59 занг мезанем. бо арзон мешава. муомила мекунем, мошинхоро маърамат кунем. бо арзон ҳам мешава. хадавои 100% 4 балон нав, пусидаги, задагӣ, варид парид ягон чи надора, ягон сарафина надора. хулоса мошина нав краска кардагиан, фасон кардагиан. мошин таб тоза, фасон пачка, маслиҳат карда телекунетон мега. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанед, ҳаматон мошинхорои конкретни занг зананд, боз муомила ҳам дорад. дӯстон азиз, балонош нав, хадавоиш 100% ҳама тарафа. чорум эълон бародар азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар райони Гулбоғ, 5 сотиқ замин, 3 комната дастай. рақамҳои соҳиби хона 988 51 08 51 занг мезанем. бо арзон мешава. хонаи фурӯшӣ мега воқеъ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, дар бинои нав мега, тарафи манзили нав, канечкаи тангени 1 қарор дорад, дар назди мактаба мега. хулоса об надора, фақат свет ҳаст. дар наздикӣ мега обам оварда мешавад. хона дорои шароитҳои хуб, залли 5/3, хонаи спални 4/3, хонаи детский 4/3, кухнимон мега 3/3, баняш 2/3, коридор 5/2. хулоса бо тамоми шароитҳои замонавӣ кардагай медорои зиндагӣ мекунӣ. фақат маълумоти мухтасар тавассути телефон. эълони панҷум. BMW 5 Series айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 37 ҳазор сомонӣ тозай, сӯзишвориш бензин газай, солиш 1999 солай, моториш 2.5 литрай, коробка передачи автоматика. бо арзон мешава. мошин мега 100%
нармани ягон дар надорад, коробкаш 100%, кондиционер ях мекунад, нармани 1 сола ҳуҷҷат дора, мошин задагӣ надора, ҳамаш краскаи худша, ягон сарафина надора, 4 баллон нав, магнитофонш кор мекунад, ҳама тарафа соза мегирад. 988 20 08 50 занг мезанем, боз оиди мошин маълумота мегирем, чахчах мекунем. Мошинхаротон марҳамат. ва эълони дигари дӯстони азиз, Daewoo Nexi айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 17000 сомонӣ, сӯзишвориш танҳо газ, солаш 1995 солай, мотораш 1.6 литр ва коробка передачи бошад механика. мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ходовойш камтар кор дорад, мотораш соза мега, музикаш зури бад мехона мега. хулоса 4 дар электропакет пултакӣ кардаган, тонировка 5 моҳи дига дорад, ҳуҷҷати солона 2 моҳ дига мондагӣ, кузов пусидагӣ мусидагӣ надора. мошинхари конкретне занг занем, боз арзон карда муомила мекунем. хулоса дар ҳамин рақамҳои 938 88 68 83 занг занен, боз мошинхаро ҳам бардорае ки Neximon мегуфтан, ина барои шумо Nexi арзонак 17000 сомонӣ. эълони навбатӣ дӯстони азиз, Daewoo Lacetti айни ҳол дар шаҳри Клуб қарор дорад. нархаш 40000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини газай, солаш 2007 сол аст. объем мотор 1.6, коробка передача автоматика. рақамҳои соҳиби мошин 988 48 28 занг мезанем, боз муомила мекунем. дар кузови ҳоҷига қарор дорад, бо арзон ҳам мешавад. аккумулятор нав, мотор нав меяд, газаши евро 4 пачка, кондиционер ях, ҳамма тарафа сатои корона. задни камера дора бошад. чехолои эълони навбатӣ айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошини навай мега, нарх навош 14999 сомон, сӯзишвориш бензини газай, солаш 2004 сол, мотораш 1.8 ва коробка передачи бошад механика. рақамҳои соҳиби мошин 800 01 55 88 занг мезанем, боз муомила дорад. мошинча мега беҳад хубай, бо арзон мешавад, дар кузови седан қарор дорад. мошин дар ҳолати хубай мега, нав мотор кардагӣ дастан, коробка передача ҳамма тарафа, аккумулятораш нав, 14999 сомон. бародаре ки мошин харен занг занен, марҳамат. шеҳрбачаҳо дастгирӣ кунен, мошинои наваш муроҷиат дора, ба видеоно бо лайк гузоред, фикротон дар комментария бинависен. мошинои арзон парт ё қимат, мо ба фикри шумо кор мекунем. эълони навбатӣ бардора гиромӣ, Opel Astra F айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад. нархаш 34000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, объем мотор бошад 1.6 литр ва коробка передачи бошад механика, бо арзон мешавад, дар кузови ХГБ қарор дорад. мошин зур мега, иваз намешавад, хулоса фақат сум дар кора. беҳуда занг зада халал нарасонанд, бародаро мега 34000 сомона дар дастат биги мега, биё мошина биги бира, солаш 1995 сол. мошин 4 баллонаш нав, оинаош фасон тоза, краскаш тоза, ягон сарафина парафина надора, магнитофон, чехолои дарунашам мега тозаи фасонай, кондиционер печка ҳама тараф люкс кардагай. мошини замонавӣ кардагай мега. дар ҳамин рақамҳо занг занед, муомила кунед. мошинхарои Opel харо
مرحمت کنید بگیریم. باقی در امان خدا باشین. در پناه الله دوستان.